салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Дӯстони азиз, хабари кӯҳна будаю мо нафаҳмидем рости гап. Ина бинед блогерҳо чӣ мегӯянд. این برادر در پیتر استودنتسکی بلیت تیار میکنه. همه برادرها رکلامش کردن. شما برای استودنتسکی بلیت کردن یگانجا ای شهر به شهر یگانجا نمیرین. همه خیلی تلفن دا میگیری رویش میکنی، استودنتسکی بلیت تا تیار میکنه، با واسطه پشتت دارویی میکنه، وقت سرویس استودنتسکی بلیت میشه. میتونی لوبای جو فر بگردی، چخچکتن زمان دمی قدرات گردن دمی قغاز نمیخیل برای. قپی دکت میبرن نشان میدی تمام تحقیقات. مرامت کنن студентс кардам муроҷиат кинена шумода студентский билет. Ина برادرای азиз диден блогерҳо мақсад ман шумода мегӯям ба дили пур марамат занг бизанед. хай иам як намуд пешравӣ ай. ҳам соҳиби диплом мешед, ҳам кор ва фаъолиятонро дар Москва хушрӯ бурдан мегиред. ина бобинеда чӣ мегӯянд. ина Ассалому алейкум бачако. Нафароида ки студентский билет дар корай, ами братан асилкаша ямонум ки донишгоҳшон да Питер қарор дора. Нафаро ки да Питеран метавонанд бобраванд ай пеш масад бибинанд. Ин нафароида ки мехоҳанд ки масад студентский билет бигиранд, документашон проблема дора. Ҳами WhatsApp да будроем муроҷиат кине. Любой шаҳри Россия доставка мекунам бесплатно. Зуртон намерасам масад патент, регистрация ус расход кинед. Будро ба нархи дастрас студентский билет ки масад без проблем багар. Ина номерошон. Ассалому алейкум бародарон. Нафаро ки дар Федератсияи Россия қарор дорем, барои шумо ма тавсия метам ширкати беҳтарин ки студентский билет тайёр мекунад. Дарсҳо дистансион мегзара, яъне дар тамоми шаҳрҳои Россия бошӣ метавонед дистансиони дарсҳоро бигзаред. Ва одамое ки дар шаҳри Санкт-Петербург қарор доранд метавонед ки ай пеш барин донишгоҳ бинену бихонед. Студент карт и як моҳу ду моҳ нест ай бародарон. Хеле шид ки ҳами корора мекунам ва ба боварӣ ма шумо да ба гарантия гуфтам метавонам ки студентский билети оригинал мекунам ва куҷое ки шумо да проблема шид оиди ҳами студентский билет метавонад ки худаш бо ришад кунад. Чхеле ки шумо дидестен ин студентский карт ширката блогерои машҳури Тоҷикистон рекламаш мекунанд. Аз он ҷумла Федя, Азикбайн, Рамзик, Афанди ва дигарҳо. Мо студентский билета заказ кунем, бихонем дарсҳои дистансионӣ ё ки дар шаҳри Санкт-Петербург бошен, ай пеш барем дар ҳамон донишгоҳ бихонем. Зиндаву саломат бошен. На рақамҳои WhatsApp муроҷиат кунед. салому алейкум бародарои азиз. нафарое ки дар шаҳрҳои Россия қарор дорен, ҳуҷҷатотон бучидаги ё нафарое ки шаҳрҳои Россия парвоз карданен, ҳуҷҷат надорен, мехоҳен ҳуҷҷат кунен, ман дар шумо нами студент кара тавсия метам ки дар рақамҳои WhatsApp-аш ё нами Instagram-аш менависен. дар шумо студентский билет тайёр мекуне ки шумо метавонед то 1 сол бихӯред бигардед. ин ҳамиҷа аккаунтчаи маълумоти пара бидроен, бинависен, бифаҳмен. шумо да студентский билет тайёр мекунед, шумо озод мегардед. сину сол фарқ надорад, чанд сола ҳастен. کار شما را در سطح عالی بود میکنه. این از ترنجکش بنویسنش، این رقم‌های واتساپ بنویسن.